ҳангоми хизматбарии кормандони бозраси давлатии автомобилӣ дар шаҳри Хоруғи вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон 2 нафар ронанда, ки дар ҳолати сархушии воситаи нақлиётро идора мекарданд, боздошт гардиданд. тафсилоти бештар дар гузориши ҳамкасбонамон аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. дар рафти фаъолияти шабонарӯзӣ аз ҷониби кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилии раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон баҳри таъмини бехатарии роҳу нақлиёт дар роҳҳои вилоят 2 далели ташвишовар дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт ошкор гардид. Ин нафари дар навор буда шаҳрванд Ниёзбеков Амирбек, санаи таваллудаш 1994, сокини ноҳияи Рӯшон, баъди истеъмоли машруботи спиртӣ ҳангоми ҳаракат намудан бо автомашинаи тамғаи хафе рақами қайди давлатиаш 4068 АК03 аз самти ноҳияи Рӯшон ба самти ноҳияи Шуғнон дар дидбонгоҳи доиму амалкунандаи деҳаи Бидурд аз ҷониби кормандони шӯъбаи бозрасии давлатии автомобилӣ барои санҷиши ҳуҷҷатҳо манъ карда мешавад ва зимни санҷиш маълум мегардад, ки ронанда дар ҳолати сархушӣ қарор дорад. ҳангоми гузарондани ташхиси наркологӣ муайян карда шуд, ки шаҳрванд Ниёзбеков Амирбек дар ҳолати мастӣ қарор дорад. нисбати ронанда Ниёзбеков Амирбек бо дастрасии моддаи 332 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне дар ҳолати мастӣ идора намудани воситаи нақлиёт, протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба суди шаҳри Хоруғ ирсол гардид. айни замон ронанда Ниёзбеков Амирбек ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуда, воситаи нақлиёт дар ҷаримагоҳи раёсати вазорати корҳои дохила дар вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон қарор дорад. ронанда Ҳукуматшоев Заннатшо, сокини ноҳияи Рӯшон, деҳаи Шипат, соли таваллудаш 1989, санаи 20 сентябри соли равон бо автомашинаи шахсии худ тамғаи Hyundai Starex рақами қайди давлатияш 6490 SS01 ҳангоми ҳаракат аз самти маркази ноҳияи Рӯшон ба самти деҳаи Шипат автомашинашро идора намуда аз ҷониби кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ манъ карда мешавад. баъди гузарондан аз ташхиси наркологӣ маълум мегардад, ки ронанда дар ҳолати мастӣ қарор дорад. тахминан соатҳои 23 дақиқа аз тарафи маркази ноҳияи Рӯшон ба тарафи деҳаи Шипат ноҳияи Рӯшон раво шуда, дар паёми маркази ноҳияи Рӯшон бо кормандони бидеҳа ман намуда, ман дар ҳолати сархуш қарор доштам. аз корҳои худам пушаймон ҳастам. нисбати ронанда бинобар дар ҳолати мастӣ идора кардани воситаи нақлиёт, протоколи ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ бо дастрасии моддаи 332 Кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурӣ тартиб дода шуда ба суди ноҳияи Рӯшон ирсол мешавад. зуҳуроти номатлубе, ки чун доғи рӯз дар байни гурӯҳи ками ҷомеа ҳанӯз ҳам боқӣ мондааст, ин истеъмоли машруботи спиртӣ ва дар ҳолати мастӣ вайрон намудани талаботи қонун мебошад. маълум аст, ки шахси майзада аз доираи ахлоқу одоб берун шуда, дигар барои ӯ падару модар, ёру бародар, атрофиён ва ҷамъият ҳеҷ арзише надорад ва бадтар аз ин шахси маст метавонад ба ҳар гуна ҷинояти вазнин ва махсусан вазнин дар ҷомеа даст занад. шаҳрвандони ноҳияи Рӯшон, ҷамоати Савноб, деҳаи Барҷангал, Шоқулив, Ҷонфидо ва Қирғизбеков Сангилиҷ, сокини деҳаи Рошов дар бозори марказии шаҳри Хоруғ дар ҳолати мастӣ қарор дошта, тартиботи ҷамъиятиро вайрон намуда, бинобар кирдорашон ба муҳлати 10 шабонарӯз ба ҳабси маъмурӣ гирифта шуданд.